салом дӯстони азиз, шумо дар канали Toj TV ҳастед. имрӯз ман мехоҳам ба шумо дар бораи кай баромадани қисмҳои нави силсила филми дӯстдоштаатон ишқ ва нафрат маълумот диҳам. дӯстон, пеш аз оне ки дар ин мавзӯъ суҳбатро оғоз кунам, аз шумо хоҳиш мекунам ки ба канали мо обуна шавед ва зангулачаро зер кунед, то аз наворҳои ҷолиб бехабар намонед. ман ҳозир дар бораи ин силсила филм якчанд фактро ба шумо мегӯям. ин силсила филм дар асл ҳар ҷое ном дорад. маънояш бошад ошиқ, маҷнун, гоҳ ин ҷо, гоҳ он ҷо мебошад. аммо дар тарҷумаи забони тоҷикӣ ин силсила филмро ишқ ва нафрат ном гузоштаанд, ки бо чунин ном аллакай як силсила филми дигар ҳаст. факти дигар ин аст, ки ин силсила филмро дар қисми 38-ум ба охир расонда дигар ба навор нагирифтанд, аммо дар тарҷумаи тоҷикӣ қисми 38-умро ду тақсим карда бароварданд. яъне дар асл мо қисми 39-уми ин силсила филмро мунтазир ҳастем. дӯстони азиз, сабти силсила филми ҳарҷоиро дар қисми 38-ум ба таъхир гузоштанд ва сабабаш беморие ки тамоми дунёро фаро гирифт мебошад ва дар натиҷа сабти ин силсила филмро қатъ карданд. хуб, баъд аз ин ба сари ҳама саволҳо пайдо шуд, ки кай наворгирии ин силсила филмро оғоз мекунанд, кай ин силсила филм пахш мешавад. мо бошем барои ҷавоб гирифтан ба ин саволҳо ҷустуҷӯ кардем. коргардони силсила филми ҳарҷоӣ Бариш Ёш ба ин савол чунин ҷавоб додааст: чуноне ки медонед, ман танҳо 4 қисми охири ин силсила филмро ба навор гирифтам ва ин бетақдирии мост, ки ин беморӣ рӯ зад. пеш аз ҳама саломатии ҳамкорону ҳунармандонамон муҳимтар аст ва ҳамин ки ин беморӣ сабуктар шавад, дарҳол ба наворгирии қисмҳои навашро оғоз мекунем. аммо ман хабари фавриеро дарёфт кардам, ки аллакай сабти силсила филми ҳарҷоиро оғоз кардаанд ва ба наздикӣ порчаҳои мавсими навашро хоҳем дид. коргардонҳои силсила филм гуфтаанд, ки дар ҳафтаи 1-уми моҳи сентябр қисми 39-уми силсила филми ҳарҷоиро пахш мекунанд, на дар рӯзи 20-уми сентябр ки ваъда дода буданд. дӯстони азиз, агар ягон савол оиди силсила филмҳо дошта бошед, дар комментария нависед. ман кӯшиш мекунам, ки дар навори баъдӣ ба саволҳоятон ҷавоб диҳам. ташаккур.